ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Созен хубен тинҷен. Имрӯз 11 июли соли 2025 навори мошинҳои фурӯшӣ мешавад. Беҳтарин нархҳо дӯстон, бо диққат тамошо кунен. Пашти ҳамаш арзон ай. Бовар дорам маъқултон мешавад ягон мошина ҳамин навор мегирен дӯстони азиз. Toyota Vitz ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Vaz 2107 ҳастай, Nexi ҳастай. خب بعداً BMW ҳастай. خلاص навори зур беҳтарин мошино бари шумо пешкаш мекунем. барои реклама рақамҳоро мегзорем. замин, хона, мошин чизе бошад дар WhatsApp метавонем муроҷиат кунен. наворои баъдина реклама карда фурӯшта мегзорем. лайкотона бимонен. мошинои падзакасам мондагием дӯстон азиз. видеоро максиман дастгирӣ кунен, дар канал подписатсия кунен. навора сар мекунем то охир тамошо кунем дӯстон азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунад. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд. аввалаш худованд бурда соҳ саломат бармегардонанд. марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстони азиз. дӯстони азиз, Mercedes C-Class 2001 сол. марамат нигоҳ кунед, мор дара бинен чиқар фасон. шаҳри Душанбе 58000 сомон нархш. срочна фурӯшӣ. газу бензин, объёмаш 2 коробкаш автоматика. дар 58000 метавонӣ мошини хушрӯи замонавиро бихарӣ бачаҳо. рақамҳои WhatsApp мегзорем. мотор дисечка, обогрев сидения, дутарафа лифт сидения, автопилот дора, мультирул, электропакет, 4 баллон нав. хоб бензин плюс газ, гази евро 4, ҳуҷҷатош нав утил дора. срочна 58000 сомон. боз арзон мешавад. успед кинен 2001 сол шай. солои кӯҳна нест дӯстон. бигирен, бовар мекунен. мошинча чотка ғалтид. кадоме мегирӣ ошид шава бачаҳо. Nexi Daewoo 9000 сомон дӯстон. пашти бепулш кардан 9000 сомонӣ. 96 сол дӯстон. Nexi шаҳри Ҳисор. гази бензин. объёмаш 1.6 механика. 9000 боз савдо дора. ҳуҷҷат надора. мотор, коробка, хадавои меган нағзай. одамое ки Nexi арзон хоҳиш карда буданд, ина марамат занг занед дар WhatsApp-шон аз номи канали Саудо ТВ 01 иншоалло бо муомилаи созтон мекунанд. 9000 сомоне бача. бисёр аз ход кунен, 3-4 агар аз ходш мекунен, ҳай мекунен мегарден. главни чӣ мега мошин ҳай кунӣ? рӯз то рӯз мошино арзон шудестай. пака сезони корай ҳама савдо карда ҳуй мехира Россия. сумдорат мошин бихар ки мақсад бо қимат мешавад. Opel Astra G ҳастай ки солаш 2000 шаҳри Душанбеда қарор дорад. 40000 сомон меган. дар 40000 сомон Astra G мехари бачаҳо. бензин газа 1.6 механика 2000 выпуска. мотор, коробка созай, ҳуҷҷат утил дора. балоношам дар ҳолати хубай. муомила дора. фақат барои одамои мошинхар савдо карда мешавад. барои интерес кардан ака чанд сумай чихелиай майлихай бад мепирсемад намешавад. хел накунем бачаҳо. илтимос серьёзни харидоро занг занен, алиши варианта мебинем. 40000 сомонӣ муомила дора. медонем бо муомилаи соз дора. салон тоза. системаи музикаша умуман гап нест. краска тоза. ҳолати нахаду. занг занед. Toyota Vitz. Vitz 2000 сол. Душанбеда 55000 сомонӣ. толка бензин, объёмаш 1.1 автоматика. заправкаш мекунен, тамом. фикр мекунен, фуромӯш мекунен. мошин ҳолати хуби техникида қарор дора, утил дора. ҳуҷҷати солона тамом шудагиай 55000
витси 2010 выпуск. Марамад аз номи канали Сауду ТВ дӯстон занг занед. Лайкотонро гузорен, дар канал обуна шен, подписатсияро фуромӯш накунед. Чӣ молу маҳсулот боша роӣ кунед. Мо дар 4-5 YouTube канал реклама мекунем, дар TikTok, дар Instagram реклама карда ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. ба ҳамин хотир мошинотонро ҳаракат карда мо суратҳои фасон гирен, адресҳоша пурра нависонен, ҳуҷҷат утилизатсия камбудиёшам биген. Бисёре мега ака мошина таъриф ку, ба таърифа боша ба таъриф кунем. Hyundai iX35 бачаҳо азиз, 2015 сол, соли барориш, душанбе 58000 сомон, бензини холӣ, объёмаш 2, коробкаш автоматика. Нигоҳ кунед. Мега ки назакас, ин нарх без растаможка, без утилизатсия то границаи Помир, Кулма доставка карда метиҳем. 20-25 рӯза то душанберо оварда метиҳем меган. Имрӯз чандума 11 ки боша, агар хоб ба 30 мора агар заказ кунем, ба 30 мора мошин мераса бача азиз. рақамҳои WhatsApp мегзорем 2272 аз номи канали мо дӯстон занг занед. 58000 сомон фақат то границаи Помира мошин мия. Далши бо растаможкаш мекунен, утилизатсияш мекунен, корш қати чанд қарешава, хиттон ака қати занг занен. Ди автомат моторш. BMW тройка, BMW 47500 сомон шуд бача азиз. дар 47500 сомон BMW-ро метавонен бихарен. 2000 сол, шаҳри Душанбе, толка бензин объёмаш 1.8. ами бовар кунен, ами масъалаи кашишаш BMW 100 накунем, мурдаш ай Мерседес зурай. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100% ҳай, 4 баллони 80% ҳай, аккумулятори нав, кондитсионериш ях, утилизатсия дора тамом. срочна 47500 кам таракак савдои соз карда мешава. аз номи канали Сауду ТВ 01 метавонед дӯстон хитон бо занг зада пурсон шен. ВАЗ 2109 любителёш ҳамҷаен. нигоҳ куненда тозагӣ мошинави 2004 выпуск. шаҳри Душанбе 19500 сум нархаш. газ, бензин 1.5 механика объёмаш. мошинча дар ҳолати хубай, краска тоза, хоб 10 моҳа тонировка дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷат 4 моҳа дора, срочна савдо мешава. 19500 сум боз муомилаи соз карда мешава. ҳолати нахаду беҳтарин нарх. тозаи баъдаи мошин успед кунем бигиренш бача азиз. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан дӯстон азиз. лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен. чизе боша барои реклама кардан муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузуфи седани гарени арзони тозаша ёфтем. 41000 сомонӣ, 97 сол, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. гази бензин, объёмаш 1.6 механика. мошинча сози бадай, чашкаош тоза, мотор, коробка 100%, тонировкаш 7 моҳа, утилизатсия дора. хоб солонаш буд шидагия ҳуҷҷатша дига арзон намешава. илтимос беҳуда ғаммо натен. мошинчаи чоткача 41000 сомон мегирен, ҳуҷҷатш мекунен, ҳайкам мегардем бача азиз. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. ва дӯстони азиз, ирӯза навор чизе ки роӣ карден, хоҳиш карден, чизе ки ёфтам, ҳаракат кардам, навортон кардам, бо далчи комментарияра мехонем. аз рӯи хоҳиши подписчикон навор мекунем. лайкотон рамонен, дар канал обуна шен. зиндаву сарбаланд бошем бача азиз.